Павло, оиди ба етсои хидмат чӣ гуфтанӣ дорӣ? Варзишгароне ки мераванд дар тамоми ҷо, мисол ина Нурло, мисол дар Амрико мезананд. Ина бисёрш ки дар ҳар ҷо кӯ сухан кунанд дар бораи ба етсо. Ба ҳисоб ба ҳамин ба ҳисоби тоҷикон масрад далбои бои пой мебироянд, масрад ки аввал ба пеш бошад, ки тоҷик бабрагеш сарш боло бошад баодаро. Ина масрад ҳама вақт сарбаланд бошен. Дуогӯи шумо ҳастем, худованд ба ҳисоб ки ба сари баланд масалан лубои бозӣ дар лубои футбол дар лубои штом фақат ки бибари бойнати фақат ки Тоҷикистон Азам Ғафуров бисёре одамо мегӯянд ки дар бой ғалаба кард, брид. Не ки доваро чӣ дод? Ана победара мисол дар ӯ соперникаш. Ҳамина чӣ гуфтани ғамгин нашава оиди Азам? Одамизод дар бозӣ риск мекунад, бозӣ мекунад, аммо вақт хеле зиқqa дар кор неста. Иншоалло ки ҳамин чиза мебари ба сари баланд мебари мере. Хеле зиқqa. Победо ай пеш иншоалло. Аммо вақт зиқqa накунед. Азамҷон зиқ нашава. Азамҷон фақат зиқqa накунед, иншоалло ки ба сари баланд мебари иншоалло мере. Беҳтарин мотиватсия барои ба етсо ина имрӯз Пабло бисёр одамо мешиносанд. Имрӯз дар меҳмонӣ инаҷа чойнасозкунӣ омадай. Мекиса таку дастгирӣ дора. Ба як мард меган 40 ҳанар кама ина ҳамин Tifal sat fuyde gonda nedora.